имруз асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ Рахмон кадрҳоеро ки ба вазифаҳои масъул дар сохторхои вазорати корҳои хориҷӣ, вазорати маориф ва илм, кумитаи давлатии сармоягузорӣ ва идораи амволи давлатӣ, намояндагиҳои ҷумҳурии тоҷикистон дар назди созмонҳои байналмилалӣ, хадамоти зидди инҳисорӣ ва сохторхои низоми таъин гардиданд, барои суҳбат ба ҳузур пазируфтанд. зимни мулоқот президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ Рахмон аз вазъи имрӯзаи мураккабу печидаи сиёсиву иқтисодии ҷомеаи ҷаҳонӣ, пешгирии паҳншавии ақидаҳои ифротгароёна ва тағйироти иқлим ёдовар шуда таъкид намуданд ки кадрҳое ки ба вазифаи роҳбарикунанда таъин шуда бо донишу маҳорати касбӣ ва таҷрибаи андӯхтаашон метавонанд дар татбиқи сиёсати дохилӣ ва хориҷии ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон бо назардошти ҳимояи манфиатҳои миллӣ мусоидат намоянд. сардори давлат дастур доданд ки зимни иҷрои вазифаҳои хизматӣ поквиҷдонона ва бо садоқат ба арзишҳои миллӣ муносибат намуда баҳри татбиқи ҳадафҳои стратегии мамлакат кӯшиш намоянд ва манфиатҳои давлату миллатро аз дигар манфиатҳо боло гузоранд. бо ҳисси баланди масъулият, содиқона ва поквиҷдонона хизмат кардан ба халқу ватани худ аз вазифаҳои аввалиндараҷаи ҳар як хизматчии давлатӣ ба ҳисоб меравад, таъкид намуданд президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ Рахмон дар фарҷоми суҳбат.